якта шогирди ман да вай мебарорад, қоқ мебарорад, амин сухафрукт мебарорад аз Тоҷикистон да ҳамин Россия да дигар ҷоҳо. Ин кори ки як ҳафта пеш шудаги. Ман мехоҳам ки ин чизҳо барои чи ин чизҳо ман гуфта истодам ба мақсаде ки ҳамин чизҳо ба мо ноқта монем дигар такрор нашавад. Умедворам ки шумо ин гапҳои мана дуруст мефаҳметон. Якта шогирди ман ҳамин қоқ мебарорад Москва вай ба Россия ба нархи ҳамин Тоҷикистона дида фаҳмида ҳамин компанияҳои Россия ба нархаша додааст. Нархаша додааст. Ҳозир тамоми ҳамин бозори Россия ҳамаш дар дасти тоҷикҳо аст. Бозори сухафруктеш дар дасти тоҷикҳо аст. Ҳамин мағзу, мавизу, манами чизҳо ҳамаш дар дасти мо ҳамино медонем ҳамамо. Анакун ин нарха тядага ҳамон компания ки ҳамин бор мефурӯшад да компания ки ҳамин бор мегирад Новосибирскба. Як рӯз пасаша ҳамин бозор ба як кас дидааст. Бозор ба як кас дидааст. Ҳамин гӯям конкуренташ дидааст. Дигар бачаҳое ки ҳаминам бор мебарад амвай ба мефурӯшад Россияба. Ҳамина дидасу як рӯз пасаша рафта да ҳамон Новосибирск рафта ҳамин пули нархи Тоҷикистон қатти уже ҳамон компания пешниҳод кардааст. Мана мисол гӯем ҳаминҷа ба ҳамин даҳсомони Аббозор худаш харадага унҷа ба рафта 65 ҳамонҷа пешниҳод карда 65 сӯми русӣ. Ин ҳамон 65 сӯми руситон ҳамин нархи ҳаминҷа мебод 70-80 сент ё 90 сент мешавад. ҳаминҷа ба ҳамон 10 сӯмитонам 90 сент мешавад доллар ба. Фаҳмиданен? Ман шита уйла кардам. Вай чӣ хел агуҷо вай бора мегирад ки берастамошкои белогистика чун нархи Тоҷикистон вай ба дода истодааст Россия ба. Не, мақсад дига. Мақсад дига ки ин бача банкрот шуда дига бор набиёрад ки ба худам кунам ин бизнеса. Мақсад дига. Шумо гумон мекунед ки ҳамин хел дипинговат карда нархи якдигарита зада поин ба фуроварда пулдор мешетоме. Ҳамин бозори ҳамин мағзу мавизу сухафрукт дасти ҳамин тоҷикҳо бааст. Як 5 сола ба ҳамин ин супермаркет мегирад дар дасти шумоҳо. Шумо ҳаракат кунед ки ҳозир ки дастотон ба ҳаст камтар капитал ҷамъ кунедтон. Нархи якдигарита назан. Ба ғайр аз шумо дар ҳамин территорияи Россия ҳеҷ ки ин бора ҳамин давлати Россия ё дигар ҳамин Қазоқистону дигар давлатҳо ҳеҷ ки ҳамин чиза карда истодагиш не. Шумо карданед. Нархата бардор, ҳамаотон пулдор шед. Бардор нархата. Чӣ ба ин хел мекунед? Нархи якдигарита зада поён ба зада фақат коре кунам ки якдигареро шиканем, якдигаро намонем кор кардан ки ҳамин дигаро ба зӯротон намерасад, дигар соҳо ба зӯротон намерасад, фақат пеши кори тоҷика мегиред. Дигаро ба мушаҳида кардан наметоед, чӣ баки ақлотон намерасад, илмотон намерасад. Фақат ҳамон дидед ки як тоҷики худотон тавоно шуд, ҳавая неш заданатон дар кор. Ҳамон ақидаи каждому сангпошт, ки сангпошт гурдаш ба гирифта ёрдам кунам гуфта, дарюа гузаронам гуфтаги ба каждум газида буд. Шумо ҳамон хел ақида қатъе. Намедонам чӣ хел агуҷо шумо гуҷои тоҷик ба шумо баъзе шумо таваллуд шуда гастед. Бовар кунед ана ин қадар фикри хом. Шумо ҳозир ки бозори Россия дар дастатон ҳаст, ҳаракат кунед як 5 сола ба капитал ҷамъ кунед. Чӣ ба ки як муддати 5 сола ба ҳаме он островка мегиранд дасти шумо. Чӣ ба супермаркет ба медарад. Супермаркетҳо уже фаҳмидан ки ин ба пул кор кардан мешавад, ҳамина аста медароранд худошон ба. Уже як чанда шаҳро торговый центру супермаркет кушодагиш ҳамона гирифта истодааст дастотон. Барои мо шумо успед кунед, нарха бардоретон, нархи якдигарита назан. Ҳамин дурӯғ аст ки барои 3 рубл разница ин одам а ин торговый центр он тарафи шаҳр равад ки ҳамон чиза грамм гуфта. Не. Нархои ҳамаотона бардоретон, ба маслиҳат кор кунед. Ҳамин бозори Россия дасти шумо ба немисо фурӯхта истодагиш не, хитоиҳо фурӯхта истодаги. Худоатон ба маслиҳат нарха баландтар бардоред ки ҳамат пул кор кунед. Ин як чизе ки мегӯм. Бо як чиз диге ки мехоҳам гуфтан, соҳаи сохтмонӣ ба украинсо Россия ба уже кор карда истодагиш не. Украинсо бурафт Европа ба кор карданай. Чӣ баки о забони англисӣ медонанд, ба ҳам нархи қулби русӣ ки паст шуд, ва ҳамаш Европара. Беларусҳо бурафт, Европа кор кардан. Молдавано ҳам бурафт, Европа кор кардан. Фақат тоҷику ӯзбек мондаги сохтмон ба. Нархотона бардоретон. Ман чӣ дидам ҳозир дар бозори Россия? Вай барое ки вай объекта сдават кунад, вай ҳамон сохтмона сдават кунад, вай ҳаракат кунад ки успед кунад ҳамон срок ба, чӣ баки вай тендера вигириш кардаги. Анакун мардуми мо ба чанд пул метавонад. Ман мисол агар ки ҳамин гӯем 100 миллион рубли ба агар ки ҳамин кор бошад тендер, 15 миллионаша бачаҳои мо ба доданай, 85 миллионаша худошон гирифтанай. Акси чи? Акси ки шумо ҳамон забонаша камутум намеомӯзед як, дуюмаш ки ҳамон коғаза намеомӯзед. Хорошо, худат коғаз омӯхтан наметоӣ. Камакак пул те, як команда кун, компания кун, камакак ҳам пули кардаги те, як юриста нанимат кун, якта прораба нанимат кун, якта ҳамон одамое ки коғазата бурдан, аз даруни ҳамон русҳо нанимат кун. Команди худата соз. Як бор, ду бор, се бор
пул қатти кората буд накуну, илм қатти кората буд кун. Чӣ хел? Ахотур нам говорит, ки самый дорогооплачиваемый труд – это творческий труд. Ин чӣ гуфта гап? Ҳама меҳнате ки қиматтар местаду пули зиёд метиҳанд, ин илми фикронӣ аст, илми ҷисмонӣ не. Меҳнати ҷисмонӣ не, меҳнати фикронӣ аст. Шумо ҳаракат кунед ки ҳамон кора коғазаш ёд гиред камутон. Чӣ ман 15 миллион ба кор кардам, 100 миллиона гирӣ нағз нест? Бисёротон мереду ҳамон закасоя 10 сол аст, 15 сол аст дар Россия ҳастед. Меред ҳамон закасоя чӣ хел мегиред ҳамон заказа? Заказа мегиред, камакак 5% ё 2% ё 7% шапка метед як касбаю, ҳамон заказа шумо мегиред, кораша мекунед. Кора шумо карданед, не ки пула киҳо гирифтанад, ба номе ки ба коме ки шуда истодааст. Кора шумо карданед, меҳнаташа шумо карданед, кора шумо здават карданед, не ки аз сабаби коғазаш номи дигароба ки ҳуҷҷат шудагӣ аст. Ваёба история шуда бурафта истодаст, ваёба пул бо тендери навад одам мегиранд, шумо ба тендер наметиҳанд. Чӣ шумо номатон ягон ҷо ба нест. Шумо даже нишон додан наметавонед ки ман ҳамин тендера ман, ҳамин здания ман сохтагӣ ё ки ҳамин ремонта ман кардагӣ гуфта. Ман мехоҳам ки соҳаи сохтмония қапида гиретон. Соҳаи сохтмония қапида гиред, команди бақо аст, намефаҳмед. Ё бе 2 та 3 та 4 та даруни ҳамон русон нанимат кунед, даруни украинсон нанимат кунед. Беҳтартараш ки даруни беларусои украинсон нанимат кунед, коғазотона мебаранд ва ё шумо нақсатар ҳорманд мекунанд. Чем одамои такҷой. Ин шумо беҳтар мешавад. Бо як мисоли дига мебиёрам. Якта шогирдам гуфт ки дар ҳамин остановкаи метрои ҳамин вай самбусахона кушода. Самбусахона кушодага гӯш кунед, аренда гирифтаем, гуфт 170 000 ба ҳамон ҷое ки мо самбусахона кардем. 170 000 ба мо аренда гирифтем. Кора сар кардем. Вақте ки кора сар кардем, гуфт, вақте ки кора сар кардем, анча кор ки шуд, баъд аз чанд вақт ҳамин се каса кор кардаги як ҷоя нарх савдо нағз мешавад. Савдо ки нағз шуда мегирад, якта даруни ҳамоно мегӯяд ки биё мо худомо мерему, гапзанон мекунему, чӣ хеле карда ҳамин точка худам батиям. Мераду ҳамон соҳиби бачаи озарбойҷонро мегӯяд ки ту ҳамин 2 та пеш куну, ҳастеташ партнёр ко, ту моа пеш кунанҷи, ба ман гашта ту отдельно аренда мегирам, ман ту ба 300 000 метиям. Диққат кардаистетон. Хай, вай мардак мегираду, ино мегӯяд ки шумо буромада бураветон, ман худам кор мекунам исосон, ё бахай мегӯяд биё мо ту ба чӣ дар кор, хай ягон кас мо дигароба метиям, дигаро ба 300 000 тайёран китиян. Ва мегӯяд ҳамон ахир оқибат фикр мебиён ки ҳар сетак аммо дига партнёрш ки мо ҳам 300 000 ту метием, мо пеш накун. Диққат кардаистетон. 300 000 додам мегиранд. Самбуса хона ба элементарна самбуса. Баъд аз як маду маша ин одам бахилиша мехоҳад ки худаш тоқа бошад ки уже намефорад ки дигаро қати тақсим. Бо омада мегӯяд ки ман ту ба 500 000 метиям, ино пеш кун. Обшум ҳамин хел 3 бор 4 бор 5 бор 7 бор нарх як майдак точкае ки 170 000 ба аренда гирифтагӣ ахири оқибат 1 миллион 700 000 ба мебирояд. 600 000 ки зиёд мешад, хай вай сека он 2 кас мебарованд, ин худаш тоқа мегирад, аста-аста ваям зиёд карда рафтан мегирад. Обшум 1 миллион 600 000 ба мебирад конса консов. баъд маҷбур мешаванд ки рекетоя биёрану чеченсои воба бо пултияну ки биён ки озарбойҷона нафсаша пастар кунаду гап зананд. Обшум 1 миллион 300 000 ба мемонанд. ҳозир 1 миллион 300 000 ҳамон тоҷики ахмақ дода ҳамонҷо ба кор карда истода. Ман намедонам шумо то кая ин хел ғулом мемонедон? То кая? 170 000 маъқулан нашуд. 170 000 ба мегирифтӣ, ҳамин разници ва худотон тақсим мекардед. Анакоз 1 миллион 300 000 дода истодӣ. Агар ҳамон ту мана гӯш карда истоҷи бародар, то кая ғуломӣ ба одат мекунед? То кая? Ман ин гапа мехоҳам ки тамоми мардуми тоҷик фаҳмад. Чунки ин чи дили мана реш мекунад. Ман ҳама қадар хизмат карданам ки шумо як чизе ёд гиред. Ҳама қадар хизмат карданам ки шумо зиндагитон пеш равад, мардуми мо хезад, бедор шавад, илм омӯзад. Не ки ин хилқати пеш рафтан намешавад. Шумо бояд ки дигар шавед. Бародароя, кадумоятон ки мо ҳама дига кардан наметавонем, аз худамо сар мекунем. Ҳамон миллате ки орзу дорем, ҳамон ҷамъияте ки орзу дорем, аввал худамо ҳамон хел мешавем. Дастгири якдигар, худамо ҳамон хел шаффоф, одами тоза, одами худотар шуда кардан мегирем. қабатамо ба одаме ки омада дид, аста-аста дигар шудан мегирад.